мирҷон мирҷонов сокини деҳоти язғуломи ноҳияи ванҷи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ба муассисаи давлатии телевизиони Сафина барои иштирок дар кадом барнома ё мусоҳибае даъват нашудааст, балки бо хоҳиши зиёд барои ибрози андеша дар бораи ҷашни бузурги дар пеш истода сисолагии иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба телевизиони Сафина омад. ӯ бо паёми мардуми язғулом ба Душанбе омадааст. мақсади омадани ман ҳамин буд, чунки халқ гуфтанд ки муаллим шумо омӯзгоред, чанд бор ҳамин ҷаласаҳо ба баромад кардед, илтимос гуфт аз номи халқи 6000 нафараи Язгулом мера ҳамин иҷлосаи тақдирсоза дар телевизион баромад мекунӣ иқдоми мардуми Язгуломро иброз медорӣ. омӯзгор мирҷон мирҷонов ин иҷлосияи тарихӣ ва интихоби абармарди сиёсат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба ҳайси раиси шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон оғози сулҳу суботу оромӣ ва пешрафти кишвар медонад. зеро маҳз бо ташаббусу иқдомҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон проблемаҳои давлату миллат ҳатто дар дурдастарин минтақаҳои ҷумҳурӣ ҳалли худро ёфтанд. роҳҳо кушода шуданд, аҳолӣ бо нерӯи барқ таъмин гашт ва вазъи зиндагии мардум давра ба давра беҳтару хубтар гардид. имрӯз мо дида истодем, махсус мардуми Бадахшон ман мегӯям ки дида истодем ки аҳволамон то истиқлолият чӣ гуна буд. агар ягон худо накунад ягон воқеёту ягон талафот мешуд ин маркази шаҳри азизи Душанбе барои ба Бадахшону Ванҷу Язгулом бурдан як проблемаи муҳим буд. самолётҳо маҳкам буданд, то ҳатто 15-20 рӯз тӯл мекашид. имрӯз мо халқи Язгулом аз он меболем ки чунин марди худодод ба мо роҳбарӣ мекунад ва зери сиёсати беғаразонаи ӯ кору фаъолият мекунем. як чиза ман иброз медорам, мо мардуми Язгулом бовар мекунед барқа барқ мешунидем. бо иқдоми ҷаноби олӣ мо соҳиби барқ шудем. соли 2000 ҷумҳурии Тоҷикистон 3 ҳадафи стратегии рушду намӯи тараққиёти ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул намуд. аз он ҷумла якашон аз бомбасти коммуникатсионӣ баровардани мамлакат буд. анамин бомбасти коммуникатсионӣ сохтани роҳу туннел ва кӯпрукҳо барои мардум. мо чи 6000 аҳолӣ дорем, аммо 3 кӯпруке сохтан унҷа ки иқтидори борбардоришон 80 то 100 тонна мебошад. мо халқи Язгулом тарафдори сиёсати хиратмандои асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат буда бо шиори Тоҷикистон ба пеш фаъолияту амал карда истодаем. воқеан чунин андешаро айни ҳол аксари кулли сокинони Тоҷикистон доранд ва ҳамагон хуб дарк карданд ки маҳз ҳамон иҷлосияи тарихӣ на танҳо ба ҳифзи кишвари акнун ба истиқлол расидаи мо сабаб шуд, балки шукуфоиву пешрафти рӯзафзуни ватани азизи моро ҳам сабаб ҳамон иҷлосия ва ҳамон интихоб аст.